Салом, подписчикони муҳтарам ва кулли он одамое, ки моро айни замон ва пайваста тамошо мекунанд ва дар рӯзҳои охир ба мо пайвастаанд. Пеш аз оне ки навбора оғоз кунем, ба сами шумо мерасонем, ки ба каналемон обуна мешавем ва дар навбор лайк мегузорем. Мо айни ҳол дар шаҳри Шверини Олмон қарор дорем, яъне ки ин ҳудуде ҳаст, ки Русия пас аз соли 1945 ишғол карда буд. Ана имрӯз рӯзи истироҳатӣ аст. Мо ба кӯча ба шаҳр баромадем. Бисёр як чизи аҷоиб ва ҳайратовар диққати маро ҷалб кард ва манам инро ба навбор гирифтам. Хостам ки бигзорам, шумо ҳам бубинед. Мана дидед ҳайкалро? Дар инҷа ҳайкалеро гузоштанд, ки анқариб дар тамоми давлатҳои расошӯравӣ СНГ ин ҳайкалро аз марказ ва саҳнаҳои худашон ронданд ва дар баъзе давлатҳо ба танқид ва таҳқири онҳам мақсад сар карданд ва гуфтанд, ки ин ҳайкал ба мо лозим нест ва инро гиред баред ва чапа карданду дигару дигар. Вале дар Германия дар соли 2022 на 2023 шумо бубинед, ки то ҳол ин ҳайкал дар маркази шаҳр ҷо гузошта шудагӣ ҳаст ва дар ҳамин ҷо қомат афрохтагӣ аст истодааст. хуб, мо зиёд ба барои ин маълумот намедиҳем ва ҳаволаашро ба худи тамошобинон мегузорем, ки ҳар касе ки шинохт ҳамин ҳайкалро дар коммент нависад, ки ҳамин ҳайкали кӣ аст ва кӣ медонад ҳамин ҳайкал барои чӣ инро мегузоранд ва чӣ аст, кӣ ном дорад. Касе ки медонад ва шинохт метавонед дар комментария чӣ нависед. хуб, дар ин ҷо ҳам як посте ҳам навиштанд дар рӯбарӯи ин ҳайкал, ки ба соли ба хотири оне ки бисёр давлатҳоро гирди ҳам меоварад ва он мардуме ки доро буданд ва молу мулк ва заминҳои инсонҳоро гирифта ба манфиати шахсии худ истифода мекарданд. Ҳама инҳоро барҳам медиҳад ва ба халқи камбағал замину дигар чизҳоро медиҳад. Дар соли тахминан солҳои 1980 дар рӯзи ҷашни ҳамин шаҳри Шверин ҳамин ҳайкалро аллакай дар соли 80 мегузоранд. яъне ки пас аз ҷанги бузурги ватанӣ ҳамин ҳайкалро мегузоранд. Ин нафар соли 1870 ба дунё омада, соли 1924 аз дунё гузаштааст ва ин дунёро чӣ падруд гуфтааст. Ва ба хотири ана ҳамин хизматҳое ки мегӯяд барои халқҳо кард ва инсонҳоро, халқиятҳои камбағалу деҳқонро наҷот дод, ба ҳамин хотир мо ҳамин ҳайкалро дар шаҳри Шверини Германия гузоштем. ба навор давом медиҳем. имрӯз соат тахминан 11 рӯз аст, берун офтобӣ аст, ҳаво гарм аст ва дар ҳолати мӯътадил ҳарорат низ нигоҳ дорад. шаҳр низ дар лави баҳр ҷойгир аст ва бисёр ҳавои форам хушбӯй ҳаст. Инчунин ҳавои Олмон бисёр аҷиб аст, ки як лаҳза мебинед, ки офтоб аст, як замоне мегзарад, ним соат пас мебинед, ки борон меборад, пас аз он боз бисёр гарм мешавад ҳаво. мақсад дар ин ҷо ту наметавонӣ, ки бо як либоси оддӣ ё ин ки бо ҳамин хел оддӣ ба кӯча баромада рафтан гирӣ. хуб, ин хусусият ва пагодаи ана ҳамин шаҳри Германия мебошад. хуб, барои шумо тамошои бо фароғат таманно дорем ва ягон суол ё ин ки ҷои нофаҳмоиҳо бошад ва дар чӣ мавзӯъҳо мехоҳед, ки барои шумо навбор кунем, метавонед, ки дар коммент нависед. саломатӣ, тансиҳатӣ ва бурдборӣ барои шумо хоҳон ҳастем.